салом алейкум ҳама каса. Дар телеграм якчанд кас гуфта ки ака дар бораи ҳамин сайт маълумоте соз нафаҳмидем. Сайта регистрация кардан осон. Чӣ хел дар инҷо аккаунтҳоро добавид мекунед. ма дароем ба профил ки дар омадем, дар инҷа добавид аккаунт наистага добавид профил. ме дароем дар инҷа контакт, инстаграм, тикток, телеграм чизе ки ҳаст добавид мекунед. Например, ба лайки ме дароем. дар инҷа наи коде ки мебинем, кода копироват карда дар омада дар профил аз себе гузошта мемонем. Например, дар инҷо гузошта мемонем, сохранить мекунем ва дар омада кор мекунем. Ман дар инстаграмам гузоштам, ман лайки надорам, барои ҳамин ман инстаграмамро нишон медиҳам. дар ҳамаи сайтҳо ҳамин хел аст. дар настройка биография гузошта сохранить кунед, тамом. баъд ба пул кор кардан сар мекунед. медароем ба задания. бародаро ма як бор дига гуфтанӣ ҳастам ки ман ай сайт 500 рубл кор кардагиам, дар киви кашлок гирифтагиам. сайт беҳтарин сайт, ай подписка, ай лайк, ай ҳама чӣ пул мета. 500 рубл ба курси имрӯза 77 сомон. ман ай сайт 77 сомон озод кор кардагиам. биё якҷоя кор мекунем. медароем ба задания. дар поён ҳамаи сайтҳо ҳаст: контакт, инстаграм, тикток, телеграм. биёед кор мекунем. медароем ба инстаграм подписка. подписаться карда баромадем. пул дар баланс омад. подписаться карда баромадем. пул дар баланс омад. инам қадар кора бародаро, пули зиёд мета. заданиё дар инҷа 5 минутпас пайдо мешавад. чӣ қадаре ки хоҳем кор мекунем. марҳамат, кадоме ки мехоҳад кор кунад. ина барои подписка кардан 20 копеек. подписаться карда баромадем. пул дар баланс омад. инам қадар кора. барои пулро гирифтан ба болои баланс зер мекунем. дар поён вивести нависта шудааст. медароем. вақте ки шумо 100 рубл дар баланс ҷамъ карда шудед, метавонед дар инҷо гиред. инам қадар кора. кадоми кор кардания ина ба задани медароем. аз ҳамаи сайтҳое ки шумо хоҳем пул кор карда метавонем.